تغییریابی глобалии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. ман оид ба ин масъала аз минбарҳои созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ борҳо таъкид карда будам. ҷомеаи ҷаҳонӣ хуб дарк мекунад, ки коҳиш ва харобшавии минбаъдаи манбаъҳои обҳои ошомиданӣ дар сайёра метавонад аҳли башарро ба фалокатҳои зиёди ҷонӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дучор намояд. аз ин лиҳоз ба ҷомеаи ҷаҳонӣ лозим меояд, ки барои ҳалли ин масоили экологӣ ҳарчи зудтар чораҳои зарурии муштаракро таҳия ва татбиқ намояд. ҳифзи муҳити зист аз ҳар мушкилии дигари иқтисодию иҷтимоӣ муҳимтар аст, зеро дар табиат унсурҳое мавҷуданд, ки бе он инсоният зиндагии осоишта дошта наметавонад. об ва манбаъҳои обӣ яке аз муҳимтарини он мебошад, ки барои кулли башарият зарур аст. аз ин лиҳоз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун сиёсатмадори барҷаста бо дарки ин мушкилоти умумии халқӣ борҳо вобаста ба об, захираҳои табиӣ ва ҳифзи пиряхҳо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муроҷиат намуда таваҷҷӯҳи оламиёнро ба ҳалли ин масоил ҷалб намудаанд. боиси хушҳолӣ аст, ки ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили марбут ба обу иқлим эътироф гаштааст. пазируфта шудани пешниҳоди кишвари мо оид ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардидани соли 2025 ва 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо, тоҷикон дар баробари пешбурди ҳаёти босуботи худ ҳамчунин дар ҳалли мушкилоти мардумони дигар кишварҳо на танҳо шарик, балки пешгому ташаббускоранд. тоҷикистон дар 2 солаги охир барои пешбурди рӯзномаи ҷаҳонӣ оид ба масъалаҳои обу иқлим гӯё ки дар сатҳи байналмилалӣ як саҳми бузург гузоштааст. ва дар ин қисмат қайд кардан ба маврид аст, ки соли 1999 аллакай ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намуд, ки дар маҷмаи созмони милали муттаҳид масъалаҳои оби тоза баррасӣ гарданд, ки ин аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ бисёр ба як хушнудӣ қабул гардид. ва дар соли 2003 аллакай аз тарафи ҷумҳурии тоҷикистон пешвои маъзами миллат пешниҳод намуданд, ки солҳои 2005 солҳои 2015 10-солаги ҳамкорӣ дар соҳаи об эълон карда шавад, ки ин аллакай аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар солҳои 2005-2015 қабул гардид. ва аҳамияти ин ташаббусҳо аз он сарчашма мегирад, ки тоҷикистон гарчанде ки дар болооби ҳавзаи дарёҳо дар қисмате ки ташаккулёбии захираҳои обӣ хеле хуб аст ва зиёд аст, лекин дар бораи ҳолати об, ҳолати аҳолии ҷомеаи ҷаҳонӣ, ки аз оби нӯшокӣ ва хусусан оби тозаи ошомиданӣ гӯё ки танқисӣ мекашанд, ба ин як назари дигар доранд. ҳамасола дар худи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар якҷоягӣ баррасии масъалаҳои глобалии байналмилалӣ ҳам дар соҳаи беҳдошти зиндагӣ аз ҷиҳати нарасидани об, ифлосшавии об, камобӣ будани минтақаҳои гуногун, инчунин масъалаҳое ки марбут ба ҳамкории байни давлатҳо дар дарёҳои фаромарзӣ, инчунин дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи об марбут ба сарзадани офатҳои табиие ки бо об вобастагӣ доранд, дар ин масъалаҳо чорабиниҳои сатҳи баланд баргузор мегардад, ки дар ин ҳамоишҳо қабул гардидани махсус қатномаҳои созмони милали муттаҳид баррасӣ мегарданд. ва албатта баррасӣ гардидани ин қатномаҳо ё ин ки ин декларатсияҳое ки дар душанбе қабул мегарданд аз он шаҳодат медиҳад, ки тоҷикистон бо сарварии пешвои муъаззами миллати худ бетараф нест ҷиҳати баррасӣ намудани масъалаҳои глобалии вобаста ба иқлиму об ва
همیشه در فکر جامعه بشر است و کوشش می نماید که این مسئله ها در سطح بین المللی حل خود را پیدا نمایند و اهالی سیاره برای بهداشت زندگی مربوط به استفاده ذخیره‌های آبی، مربوط به مسئله هایی که وابستند به بخطری آذوقه‌واری و اینچنین دیگر مسئله های مهمی جبهه زندگی انسانیت در این چاره‌بینی ها بررسی می‌گردند. با نظرداشت این 14 دکبر سال 2022 مجمع عمومی سازمان ملل متحد ضمن اجلاسی 77 خود با جانبداری 153 کشور اعضا قرار عاید به در نزد سازمان ملل متحد تأسیس دادن فوند باوری بین المللی برای سهمگذاری به حفظ پیره‌ها قبول کرد. طور گفته شد از حساب منبع‌های ذخیروی فوند مذکور به مملکت‌های دنیا و دولت‌های علاهیده که در سمت دسترسی به حفظ و نگهداشت پیره‌ها همچون منبع ذخیره‌های آبی احتیاج دارند کمک‌ها راه‌اندازی شده برای حفظ بزرگترین منبع‌های آب آشامیدنی تدبیرهای مشترک اندیشیده می‌شود. طول 30 سال اخیر است که جمهوری تاجیکستان را کشورهای جامعه جهانی با تشبس‌های سازنده خود می‌شناسند. پیش از همه تشبس‌هایی که باید به آب و اقلیم هستند از طرف جمهوری تاجیکستان تا به امروز 7 قطعنامه از طرف سازمان ملل متحد قبول شده است که پیش از همه سال 2003 سال آبی تازه، سال 2005 15 سالهای آب برای حیات، سال 2013 همکاری در ساحه آب یا اینکه دیپلماتیای آب، سالهای 2018 و 2028 10 ساله عمل آب برای رشد استوار و دوام دهنده منطقی این پیشنهادها یا تشبس‌ها میتوان گفت که سال 2025 سال حفظ بین المللی پیره‌ها قبول شده است. وابسته به این جمهوری تاجیکستان ماه می همین سال با در یکجایی سازمان ملل متحد کنفرانسیای بلندپایه خود را در شهر دوشنبه دایر می‌نماید که من فکر میکنم برای پیشرفت مناسبت‌های سازنده جمهوری تاجیکستان با جامعه جهان چون دولت تشبسکار در حفظ عالم طبیعت زنده بخصوص ذخیره‌های طبیعی آب و پیره‌ها شناخته می‌شوند و مسلم است که جمهوری تاجیکستان تا به امروز کوشش‌های زیادی به خرج داده است که جامعه جهانی که مشکلات‌هایی در برابر تغییریابی اقلیم، افزایش با سرعت اهالی، نارسایی ذخیره‌های طبیعی، خشکسالی پی در پی توانسته از جامعه جهانی را آگاه سازد که یکی از مشکلات‌های زیادی که جامعه جهانی را به تشویش می‌آورد نارسایی آب تازه و آبشویی با سرعت پیره‌ها در روند تغییریابی اقلیم رفته ایستاده است. دقت جامعه جهانی را به خود جلب نماید. تغییریابی اقلیم و تاثیر جریان آن به محیط زیست امروز مهمترین مسئله اکولوژی در تمام دنیا گشته است. سال تا سال بالاروی حرارت هوا باعث کاهش یافتن حجم پیره‌ها شده، علاقه پیامد آن در برخی گوشه و کنار سیاره و از آن جمله در تاجیکستان نیز به مشاهده می‌رسد. دوام 50-60 سال اخیر مساحت یک قطار پیره‌های کشورمان کم گردیده. این روند امروز با سرعت ادامه دارد. از روی معلومات کارشناسان مساحت عمومی پیره‌ها در آسیای میانه 17-18 هزار کیلومتر مربع را تشکیل می‌دهد که 60% آن به جمهوری تاجیکستان راست می‌آید. جمهوری تاجیکستان در حدود آسیای مرکزی مساحت نه آنقدر زیاد داشته، 3.6% حدود آسیای مرکزی را تشکیل می‌دهد. وابسته به این ذخیره‌های پیره‌ای خوشبختانه در جمهوری تاجیکستان 60% عمومی ذخیره‌های آبی پیره‌های آسیای مرکزی را تشکیل می‌دهد و 60% تشکلیابی آبی مجرای دریاهای آسیای مرکزی نیز در جمهوری تاجیکستان تشکل یا منشأ می‌گیرند. خوشبختانه امروز جمهوری تاجیکستان با پیشنهادهای سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملتمان محترم امام علی رحمان ما از این سال سرکرده یعنی انیقتر 21 مارت سال 2025 و تا 100 ساله ها من باور دارم که همه ساله روز 21 مارت در سطح سراسری جهان همچون روز حفظ پیره‌ها و سال 2025
همچون سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها جشن گرفته می شود و باید یک نکته رو تذکر داد که از این پس یعنی از سال 2025 از ماه مارت انیق‌تر سر کرده جامعه جهانی 3 تشبوس سازنده جمهوری تاجیکستان رو 3 روز ماه مارت جشن‌های بین المللی با تشبوس حکومت جمهوری تاجیکستان که روی کار آمده است جشن خواهند گرفت. اینها باشند 21 مارت روز بین المللی حفظ پیریخ‌ها، 22 مارت روز جهانی آب و 23 مارت روز آب و هواشناسی می باشد که بسیار یک پای در پای منطقی خود را دارد. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 19 сентябри соли 2017 зимни суханронӣ дар чорабинии сатҳи баланд зери унвони дар роҳи татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар иёлоти муттаҳидаи амрико дар бораи обшавӣ бо суръати пиряхҳо аз ҷумла калонтарин пиряхи тоҷикистон ванҷях ки бо номи фитченко маъруф аст изҳори нигаронӣ карда иброз доштанд ки солҳои охир пиряхи мазкур қариб 11 километр масофа ва ҳаҷми худро дар масоати 2 километри мукааб гум кардааст. гармшавии иқлим ҷараёни обшавиро тезонида ҳар сол аз 10 то 15 метр масофаи ин пирях кӯтоҳ мегардад. ҳамзамон дар баъзе аз минтақаҳо он ба пиряхҳои алоҳида табдил ёфта боиси босуръат обшавӣ ва ташкили кӯлҳо мегардад ки албатта чунин табдилёбӣ эҳтимолияти рахнашавӣ ва обхезиро ба вуҷуд меорад. манбаи оби фаровон дар навбати аввал агар боришоти зиёди барфу борон дар минтақаҳои баландкӯҳ бошад, аз сӯи дигар пиряхҳоест ки дар натиҷаи пайҳам боридани барф ва сардии ҳаво ба зудӣ об нашудани онҳо дар ин минтақаҳо қомат афрохтаанд. барфҳои доимӣ дар фаросҳои бузург зери таъсири вазни худ ғафз шуда тадриҷан ба яхи фирновӣ яъне кӯҳнаи донакдор ва пас аз гузашти муддате боз ҳам ғафзтар гардида ба яхи шаффофи пурҷило табдил меёбанд. дар баробари ин обшавии пиряхҳо барои нигоҳдории мӯътадили обанборҳои сунъӣ сохташуда нерӯгоҳҳои барқии обӣ киштзорҳо ҷойҳои аҳолинишин метавонанд таҳдиди бевосита дошта бошанд, зеро аз меъёри муқаррарӣ зиёд шудани об дар гардиш метавонад ба ин оқибатҳои нохуш оварда расонад. ташаббусҳои созандаи ҷумҳурии тоҷикистон барои ҷомеаи ҷаҳонӣ бахусус ба қишри осебпазире ки дар назар дорам соҳаҳои фаъоли хоҷагии халқ бахусус соҳаи кишоварзӣ, соҳаи иқтисодиёт ва соҳаи навташкил гӯям хато намекунем соҳаи сайёҳӣ бисёр муфид аст ва метавонад дар оянда аз ин ташаббусҳо ва он паёмадҳои нохуше ки дар ин тағйирёбии иқлим ва офатҳои табиире ки ба бор меояд ин соҳаҳо ҳамасола таъсири иқтисодӣ ва ҷонӣ ҳатто ба бор ки меорад аз ин огоҳ бошанд. масалан тибқи маълумотҳои созмони милали муттаҳид ҳамасола аз дигаргуншавии иқлим ва ба амал омадани офатҳои табиӣ хоҷагии қишлоқ зиёда аз $1 триллион зарари калони иқтисодӣ мебинад ки ман фикр мекунам ин бояд сари ин масъала ҷомеаи ҷаҳонӣ корбарӣ намоянд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон борҳо ин мушкилотро изҳор доштанд. аз ҷумла зимни суханронӣ дар моҳи марти соли 2021 дар ҷаласаи онлайнии маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бахшида ба ҳадафи шашуми рушди устувор низ дар ин бора гуфта буданд. имрӯзҳо мо бо суръат об шудани яхро дар антарктида ва гренландия мушоҳида менамоем. ҳамчунин тағйироти ҷиддӣ дар пиряхҳои воқеъ дар хушкӣ низ ба амал омада истодаанд. дар раванди гармшавии глобалӣ бояд қайд кунем ки ҳам пиряхҳои кӯҳӣ ва ҳам пиряхҳои уқёнусӣ ва ҳам пиряхҳои материкӣ дар як ҳолати ногувор қарор доранд. ҳамасола дар материки дар қитъаи антарктида яхпораҳои бузурги кӯҳӣ ба уқёнуси ҷаҳонӣ ворид мегарданд ва сатҳи яхбандии ин материкро коҳиш медиҳанд. ва дар қисмати арктикӣ бошад ки дар он ҷо бевосита уқёнуси яхбастаи шимолӣ воқеъ гаштааст, дар ин минтақа низ обшавии пиряхҳо ба назар мерасад. олимон бар он ақидаанд ки баъд аз солҳои 2030 шояд дар фасли тобистон яхбандӣ дар
қисмати арктика ба қайд гирифта нашавад. ин ҳам як омили манфӣ барои гуногунии биологӣ ва ҳаёти инсоният мебошад. ҳатто гармшавии глобалӣ расидан ба ҳадафҳои рушди устувор монеа шуда истодааст. бубинед ки дар кишварҳои экваторӣ ва тропикӣ бисёр мардуми аҳолии ҷаҳон аз норасоии оби тоза танқисӣ мекашанд. гармшавии глобалӣ ва тағйирёбии иқлим ба он оварда мерасонад ки сатҳи оби уқёнуси ҷаҳонӣ баланд гардад ва дар натиҷа баъзе ҳавзҳои тунукоба аз байн мераванд, захираҳои обии зеризаминӣ низ аз байн мераванд, чаро ки таи солҳои охир рӯи кор гирифтани чоҳҳои амудӣ бисёр роиҷ гаштааст ки дар натиҷа дар як 10 сола серобӣ ба қайд гирифта шавад, рафта рафта аз байн рафтани баъзе сарчашмаҳои обӣ ба монанди чашмаҳои рудҳои кӯҳӣ сабаб мегардад ва дар натиҷаи баланд шудани оби сатҳи уқёнуси ҷаҳонӣ мардуми ҷазиранишин кӯчманшӣ мешаванд, муҳоҷири экологӣ мешаванд ва бисёри мардумҳои соҳилнишин низ муҳоҷири экологӣ мешаванд ва муҳоҷирати экологӣ низ дар паи хеш бисёр мушкилиҳо дорад. дар умум гуфтани ҳастам ки инсоният дар рӯбарои як ҳодисаи номатлуби табиат қарор дорад ва тағйирёбии иқлим як амри табиист ва инсоният ба он мутобиқ хоҳад шуд. пешвои миллат ҳамчунин аз кӯҳҳои помир мисол оварданд ки суръати обшавии қуллаи пирях дар як сол 16 метрро ташкил медиҳад. обшавии бузургтарин пиряхи воқеъ дар хушкӣ дар тоҷикистон пиряхи фетченко ки зиёда аз 75 километр дарозӣ дорад намунаи возеҳи ин гуфтаҳо мебошад, таъкид намудаанд сарвари давлат. агар мо аз нуқтаи назари шиноси ҷумҳурияи тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ яъне муаррифии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ташаббусҳо агар назар афканем, метавонад ин ташаббусҳои созанда боиси он шавад ки дар сатҳи сиёсати имрӯзаи байналмилалии ҷумҳурияи тоҷикистонро ҳамчун як кишвари пешсафи пешниҳодҳои созанда шиносанд ва ин метавон ба боварӣ гуфт ки ин ҳамин хелан ҳаст, чунки агар 7 ташаббусҳои созандаи ҷумҳурияи тоҷикистонро чӣ хеле ки мо номбар кардем нигоҳ кунем, ин на танҳо ба манфиати ҷумҳурияи тоҷикистон ва минтақаи осиёи марказӣ аст, балки ба манфиати тамоми кулли қишрҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва давлатҳо мебошад. агар сари танҳо пешниҳоди охироне ки ҷумҳурияи тоҷикистон кардааст 10 сола, яъне солҳои 2018-28ро агар мо пеши назар орем, шумо нигоҳ кунед ки ҷомеаи ҷаҳонро ҷумҳурияи тоҷикистон тавонист ки диққати ҷомеаи ҷаҳониро ба масъалаҳои экология, ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист, ба масъалаҳои шинохти он равандҳои экологие ки дар асри 20 бо дар назар дошти он таклифу пешниҳодҳои ҳатто хато намекунем гӯем сиёсатмадорон ё олимони соҳа буданд ки масалан чӣ қадар мо табиатро ҳамон қадар истифода барем, табиат ҳамон қадар захираҳои табиатшонро ба мо медиҳанд. ин нуқтаи гӯем ки кулминатсионӣ омада расид, чунки захираҳои табиӣ имрӯз муайян шудааст ки ба қатори захираҳои табиӣ осебпазир он захираҳои табиӣ ки дар нигоҳи аввал ба ҷомеаи ҷаҳонӣ бисёр лозим ҳастанд. аз ҷумла чӣ хеле ки гуфтем захираҳои обӣ, захираҳои масалан бузурги захираҳои оби тоза ин пиряхҳо аст. 90% оби тозаи ошомиданӣ дар севераи замин дар шакли пиряхҳо дар минтақаи Арктика ё Антарктида, Гренландия ва чӣ хеле ки гуфтем минтақаи кӯҳӣ осиёи марказӣ бахусус сарҳади ҷумҳурияи тоҷикистон пиряхҳои бузурге ки дорад маҳфуз нигоҳ дошта шудааст ва ҷомеаи ҷаҳониро метавонад ба ин роҳ водор кунем ва на танҳо ҷумҳурияи тоҷикистон, балки кишварҳои минтақа ва ҷаҳон бояд сари ин масъала чораҷӯӣ намоянд. дар қаламрави тоҷикистон таи 30 соли охир аз 14 000 пирях 1 000 он ба пуррагӣ нобуд шудааст. баландшавии ҳарорати ҳаво ба 2-3 дараҷа ҷараёни таназзули яхбандиро пурзур мегардонад. тибқи пешгӯиҳои олимон, бо таъсири тағйирёбии иқлим дар тоҷикистон ҳазорҳо пиряхҳои хурд гум мешаванд. масоати тамоми яхбандиҳои мамлакат ба 20% кам шуда метавонад. дар давраи ибтидоӣ ба обшавии пиряхҳо ба зиёдшавии обхезӣ мусоидат намуда, аз ҷумла камшавии оби дарёҳои дигарро ҷуброн мекунад. баъдан
камшавии об дар аксари дарёҳо ба миён меояд. тибқи пешгӯии олимон, тоҷикистон кишварест ки обшавии пиряхҳо бо суръати баланд дар он ба назар мерасад. албатта ин омил нигаронкунанда аст ва тадбирандешӣ дар самти ҳифзи пиряхҳо масъалаест ки ҳалли саривақтиро талаб менамояд. зеро бо шарофати пиряхҳои мамлакатамон ва обҳое ки тамоми фасли сол аз онҳо ҷорӣ мешаванд, ҳазорҳо гектар дашту саҳро ва биёбонҳо дар ҳудуди кишварҳои осиёи миёна шодоб мегарданд. дар сурати нагирифтани пеши роҳи бо суръат обшавии онҳо дар солҳои оянда барои мамлакатҳои поёноби минтақа танқисии норасоии об ба миён меояд. имрӯзҳо маълум гаштааст ки яке аз сабабҳои дигаргуншавии муҳити зист, яъне муҳити агар экологӣ ё обшавӣ бо суръати пиряхҳо ё ифлос шудани захираҳои оби тоза, ин таъсири худи ҷамъияти инсонӣ аст ба воситаи пешрафти соҳаи саноат, соҳаи кишоварзӣ, соҳаи нақлиёт. ин омилҳое ҳастанд ки ба воситаи ин таъсиррасонӣ ҷомеаи ҷавонӣ тавонистааст ҳадди таъсири максималии худро ба табиат расонад ва мо метавонем инро дар мисоли обшавӣ бо суръати пиряхҳо, норасоии оби тоза, агар мо нигоҳ кунем тибқи маълумотҳои омории Созмони Милали Муттаҳид, агар дар як гектар замин дар маҷмӯъ 50 метри мукааб об истифода шавад, ин дар кишварҳои Осиёи марказӣ мутаассифона аз 85 то 100 метри мукаабро ташкил медиҳад. вобаста ба ин бояд танҳо давлатҳои Осиёи марказӣ сари ин андеша кунанд. барои бартарафсозии ин мушкилот пеш аз ҳама ман фикр мекунам ки тайёр кардани мутахассисон дар соҳаи кишоварзӣ, ба вуҷуд овардани технологияи нави обмонӣ ва нигоҳдошти масалан захираҳои обие ки дар фасли борон, дар вақти боришотҳои атмосферӣ ки мешаванд захираҳои обӣ дар шакли масалан об зиёд мешаванд ки ин ба бор меорад, бахусус дар ҷумҳурии Тоҷикистон офатҳои табииро мо бояд мутахассисони омода созем ки барои нигоҳдошт ё масалан ҳифзи табиати Тоҷикистон чораандешӣ кунанд, яъне чӣ тавр масалан соҳил мустаҳкамкунӣ, масалан обро боз дар кадом соҳаҳо мо метавонем дар оянда самаранок истифода барем. имрӯз мутаассифона аз 527 миллиард киловатт соат энергияе ки дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳо доданд бояд энергия истеҳсол кунанд, мо 5-6% онро иқтидор пайдо кардем ки истифода кунем. ва дар Осиёи марказӣ новобаста аз оне ки ташаккулёбии оби зиёд дар ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад, аммо аз рӯи истифодаи об нигоҳ кунем, аз ҳама қафо ҷумҳурии Тоҷикистон дида мешавад. агар аз рӯи ҳисобҳо нигоҳ кунем, ҳисоботҳои оморӣ, танҳо 678 ҳазор гектар заминҳои обӣ дорем халос. агар ба кишварҳои пасоби ҳавзаи Амударё нигоҳ кунем, онҳо масоҳати заминҳои худро новобаста ба норасоии об, тағйирёбии иқлим, омадани офатҳои табиӣ, хушксолӣ сол аз сол зиёд карда истодаанд ва мо бояд сари ин масъала чораандешӣ кунем. мо бояд на танҳо обро дар соҳаи гидроэнергетика, дар соҳаи кишоварзӣ, балки дигар соҳаҳое ҳастанд ки мо метавонем аз ин манфиати зиёд гирем. масалан мо метавонем имкониятҳои бузурге ҳаст дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки обро барои соҳаи моҳипарварӣ васеъ истифода барем, чунки ҳам иқлими маҳал ва ҳам таркиби оби мо боиси он мегардад ки мо ин соҳаро дар сатҳи максималӣ баромонем ва ин соҳа метавонад ки ба хоҷагии халқ, ба соҳаи иқтисодиёти кишвар манфиатҳои зиёд ба бор орад. бо мақсади ҳифзи пиряхҳо аз тарафи ҳукумати мамлакат барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва нигоҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 қабул гардида, дар заминаи татбиқи амалии он аз хатари босуръати обшавии пиряхҳо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳушдор дода шуд. таҳияи чунин як барномаи ҳаётан муҳим аз лиҳози аҳамиятнокӣ барои кишварҳои минтақаи Осиёи марказӣ ногузир буд, зеро бар асари гармшавии иқлим дар чанд соли охир пиряхҳои Тоҷикистон ҳудуди 3-1 худ, яъне 30% масоҳаташро аз даст дод ва ин мавзӯъ дар сатҳҳои баланди давлатию созмонҳои байналмилалӣ мавриди таҳлилу омӯзиши бештар қарор гирифт.
таваҷҷӯҳи пешвои миллат ба он равона гардидааст ки захираҳои табиӣ самаранок истифода бурда шуда муҳити зист хуб ҳифз карда шавад. агар мо имрӯз сарфакорӣ накарда қадру қимати неъматҳои табиатро надонем, фардо барои наслҳои оянда мушкилиҳои зиёде пеш меояд. аллакай ин мушкилотҳо дар мисоли ҳавои ифлос, дастрасӣ надоштан ба оби ошомиданӣ ва ғизои солим ки боиси нигаронӣ ва нороҳатии одамон гардидааст, мутаассифона бисёр омилҳое ҳастанд ки аз беаҳамиятӣ ва хунукназарии одамон ба вуҷуд омада сабаби босуръат обшавии пиряхҳо, ифлосшавии сарчашмаҳо ва ҳодисаҳои нохуши табиӣ мегарданд. барои ҳамин ҳам ҳар яки мо бояд бо маърифати баланди экологӣ нисбат ба ҳифзи муҳити зист муносибат намуда чашма, ҷӯю канал ва кӯлу дарёҳоро тоза нигоҳ дорем. пиряхҳо захираҳои хеле муҳими оби ширин мебошанд. онҳо дар давраи гармии сол барои обёрӣ ниҳоят заруранд. барои олами набототу ҳайвонот ва мувозинати табиат низ хизмат мекунанд. тағйирёбии иқлим ба таъмини оби пирях ба дарёҳо, обёрии заминҳо, гидроэнергетика ва дар маҷмӯъ ба арсаҳои мухталифи ҳаёт таъсири ҷиддӣ мерасонад. воқеан ҳам пиряхҳо сарчашмаи ҳаёт, иқтисодиёт, кишоварзӣ, умуман ҳастии ҳар як марзу бӯи мамлакат маҳсуб меёбанд. дарёи вахша ки аз дарёҳои калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда, аз ду шохоб, шохоби чап ва рост, оби хингоб ва оби сурхоб иборат аст. мо агар назар кунем, ин дарё муҳаррики иқтисодиёти мамлакат маҳсуб меёбанд. дар дарёи мазкур 8 силсила нерӯгоҳҳо бунёд карда шудаанд ки инҳо аҳамияти иқтисодӣ, сайёҳӣ, кишоварзиро доранд. агар ба нерӯгоҳи Роғун назар кунем, иқтидораш 3,6 мегаватт буда, на танҳо энергия, инчунин садҳо ҳазор гектар заминҳои кишти обёришаванда ба истифода дода мешаванд. инчунин аз ҳама самти муҳим ки дар шароити имрӯза таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад, самти сайёҳиро мо дар ин асос ба роҳ монданамон ба маврид аст. яъне ки мо дар асоси якчанд омиле ки нерӯгоҳ ба мо манфиат медиҳад, боз захираҳои рекреатсиониро истифода бурданамон ба маврид аст. дар обанборе ки дар истифодаи нерӯгоҳ ба амал меояд, парвариши моҳӣ, хонаҳои истироҳатӣ, санаторияҳо ва дигар иншоотҳое ки барои сайёҳӣ заруранд, ба роҳ мондан мумкин аст. илова бар ин силсила нерӯгоҳҳои дигари ин дарёи бузург, Норак, Бойғозӣ, Сангтуда 1, Сангтуда 2, Сарбанд, ҳар як нерӯгоҳҳое ки мо ном бурдем, обандборҳои онҳо дорои иқтидори зиёди энергетикӣ буда, барои рушди иқтисодиёти мамлакатамон нақши созгор доранд. бояд гуфт ки дар шароити имрӯза таҷрибаи ҷаҳонӣ чӣ тавре нишон медиҳанд, захираҳои сайёҳии мамлакатҳо яке аз захираҳои аввалиндараҷа маҳсуб ёфта, дар буҷаи мамлакат ё ин ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакатҳо аз 20-25% ташкил медиҳад. мо низ метавонем ҳамаи ин сарчашмаҳоро истифода карда барои пешбурди иқтисодиёти мамлакат нақшгузор бошем. тоҷикистон аз рӯи шумораи пиряхҳо пешсаф аст ва калонтарини онҳо дар осиёи марказӣ дар кишвари мо ҷойгиранд. кӯҳҳои баланди ватанамон макони пиряхҳои азим мебошанд. масоати умумии пиряхҳо қариб 9000 километри мураббаъ ё тақрибан 6-8% қаламрави кишварро ташкил медиҳанд. дар кӯҳҳо дар баландӣ 3500 метр барфи мавсимии солона ва яхҳои бисёрсола оғоз меёбад. барф ҳар сол обро захира мекунад, дар ҳоле ки пиряхҳо обро 10-солаҳо ва ҳатто 100-солаҳо нигоҳ медоранд ва тағйирёбии боришотро дар давраи хушкӣ ҷуброн мекунанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 14000 пиряхҳои хурду бузург ба қайд гирифта шудаанд ки асоси сарчашмаи обҳои ошомиданӣ дар мамлакати мо ва берун аз мамлакат, яъне Осиёи Миёна маҳсуб меёбанд. чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст, дар кишвар 8% марзи ҷумҳурии моро пиряхҳо ишғол кардаанд ва 60% захираи обии Осиёи Миёна аз сарзамини ҷумҳурии мо манша мегиранд.
این باعث اون میگردد که در جمهوری ما سیاحی اکولوژی رو بیشتر به راه مونیم. عادتا سیاحانی که به مملکت ما وارد میشوند توجه بیشترشون به کوههای پامیر، کوهنوردی، بر وادی‌های تنگبری برتنگ و درواز یا اینکه به کوههای فون و اسکندرکول میل دارند. از این لحاظ سیاحی اکولوژی یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک و آینده‌دار محسوب یافته. ما در اساس داروی ذخیره‌های زیاد، منظره‌های زیبا، رشد و نموی سیاحی اکولوژی رو به راه ماندنمون به مورد است. حتی گفتن ممکن است که یکی از سیاحتچی و عالم بزرگ روس با وادی زرافشان وارد شده، در آنجا یک چند مرتبه رفته او نمود و در رفتن به خلاصه آمد که در آنجا یک چیز از خود گذارد و در آنجا در یک خرسنگ حتی نویست که я оставил свое сердце в Фанские горы. Не могу вернуть этого. дар даҳсолаҳои охир дар зери таъсири тағйирёбии иқлим баъзе пиряхҳои калон километрҳо коҳиш ёфта ақибнишинӣ кардаанд. олимон мегӯянд ки раванди обшавии пиряхҳо тақрибан бебозгашт аст ва даврони саноатӣ ин равандро танҳо метезонад. давраи охирини пиряхшавӣ ки онро давраи яхбандӣ хурд низ меноманд аз асрҳои 13-14 мелодӣ оғоз ёфта то имрӯз идома дорад. дар ин давра 5 ларзиши пиряхҳо ба амал омад ки дар онҳо пиряхҳо фаъол шуда дар водиҳо хеле ба поён ҳаракат мекарданд. ҳадди максималии фаъолшавии онҳо дар миёнаҳои асрҳои 19 мушоҳида шудааст. пас аз ин марҳилаи таназзули пиряхҳо оғоз ёфт ки дар тӯли 160 соли охир ақибнишинӣ мекунанд. таи чанд даҳсолаи охир ҷомеаи ҷаҳониро ҳодисаҳои номатлуби табиат ба монанди тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ ба ташвиш андохтааст. агар ки тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ 70% аз рӯи ҳодисаҳои даврии худи табиат бошад, 30% аз тарафи худи инсоният рӯи кор омадааст. инсоният аз давраи пайдоиши ҳаёти хеш дар давраи ҷамъияти ибтидоӣ низ рӯ ба сарватҳои табиӣ, рӯ ба табиат меовард, чаро ки инсоният худ офаридии табиат мебошад. дар раванди ҳаёти худ инсоният таъсири антропогонии хешро ба маротиб ба табиат зиёд карда истодааст ва дар асри 21 дар натиҷаи афзоиши бесобиқаи аҳолӣ, зиёд шудани корхонаҳои саноатӣ, партоби газҳои гулхонаӣ ба табиат зиёд шуда истодааст. инсоният барои қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти худ рӯ ба саноат меорад ва бубинед ки дар асри 21 асри навин, асри муосир, асри илму техника чӣ қадар партоби газҳои гулхонаӣ ба атмосфера ба маротиб зиёд шуда истодааст. ҳар вақте ки партоби газҳои гулхонаӣ ба табиат зиёд ки шуд, қабати албедои кураи заминро маҳкам мекунад ва инъикоси дубораи нури офтоб ба атмосфера монеа мегардад. бинобар ин гармшавии глобалӣ рӯи кор меояд. гармшавии ҷаҳонӣ ба қуллаҳои помир расидааст. яхҳои чандин асра аллакай дар зери фишори ҳарорати гармии замин ки ҳоло дар сайёраи мо мушоҳида мешавад ба таври равшан ақибнишинӣ мекунанд. аз ҳуҷҷатҳои таърихӣ маълум аст ки пиряхи фитченко ҳоло ванҷях қариб ба 172 километр мерасид ва он ба дарёи сурхоб наздик омада буд. бари пирях дар қисми фронталӣ ба 4 километр, дар мобайни ҷараёни он ба 5 километр ва дар болооби водии барфӣ ба 6 километр расид. ҳоло дарозии ин пирях аз 77 километр зиёд нест ва он калонтарин пиряхи тоҷикистон ва яке аз бузургтарин пиряхи кӯҳӣ дар миёнаҳои арзи кураи замин аст. пиряхи дентритикӣ яъне дарахтмонанди ванҷах ки водии мураккаби яхбастаи барфӣ аст, шохобҳои зиёди пиряхҳои хурду калон дорад. соли 1979 ғафсӣ забони пиряхи ванҷах 40-45 метр буд. дар соли 1998 ҳамагӣ 20-25 метр боқӣ монд. ҳангоми экспедитсияҳои солҳои 80 мушоҳидаҳои визуалӣ ва моҳона дар пиряхҳо нишон доданд ки дар мавсими кӯтоҳи тобистон қабати болоии пирях об шуд. дар айни замон вазъият дигар аст. обшавии фаъоли пирях мушоҳида намешавад ва мушоҳидаҳои визуалӣ
حالتی قریب به فعالیت پیریخ‌ها را نشان می‌دهند. گفتن ممکن است که پیریخ و قبط برفی آن در تابستان قسماً آب می شود و این در یک سال همگی 30-40 روز را تشکیل می دهد. در دوام 320 روزی باقی مانده سال پیریخ در مرحله های جمع‌شوی بارشات در شکل برف قرار دارد. زمستان ارکتیکی که در پیریخ در 10 روزه اول ماه سپتامبر آغاز یافته در 10 روزه 3 ایول سال آینده به آخر می رسد تا امروز دوام دارد. تحقیقات هوایی در سال 2022 تصدیق کرده است که روند برقرارسازی پیریخ‌ها ادامه دارد. با این بارشات در شکل برف مساعدت می‌کند. حالا درازی پیریخ قریب 77 کیلومتر، بر میانش 2 کیلومتر و بر ماکسیمالی آن 5 کیلومتر میباشد. مساحت پیریخ 156 کیلومتر مربع و با تمام شاخاب‌هایش 823.5 کیلومتر مربع میباشد. غفصی ماکسیمالی یخ 1 کیلومتر است. حجم پیریخ با شاخاب‌هایش 144 کیلومتر مکعب می باشد. وی در بلندی 6200 متر از سطح بحر آغاز یافته، نوگ زبانی آن در بلندی 2909 متر واقع است. دریای سلدره از پیریخ ونجیخ جاری شده با دریاهای بلندکییک، کایدی و ساوکسای یکجای شده دریای مکسورو که حوزه دریای وخش می باشد تشکیل می دهد. عموما در آسیای مرکزی 18000 پیریخ موجود است که از آنها 9000 آن در حدود تاجیکستان واقع شده است. کلانترین آنها پیریخ ونجیخ می باشد که در سلسله کوههای پامیر در قطارگوی اکادمی علم ها واقع شده است. اساساً طبق معلومات های کارشناسان در یک سال پیریخ ها زیاده از 100 متر حرکت می کنند که این به خسارات های جانی و مالی اینچنین اقتصادی آورده می رساند. خب پیریخ ها اساساً منبع آبهای آشامیدنی بوده. 2.5% آبها در کره زمین آبهای نوشاکی می باشند. پیریخ شناسان تاجیک 10 ساله ها باز این پیریخ عظیم را می آموزند. با اطلاع اگنتی آب و هواشناسی، آبشوی برف و یخ در ماه‌های ایول و آگوست سالهای 80 به حد شدید بود که آب آن در نتیجه به مجرای شدید رودخانه تبدیل یافت. در مرحله حاضره با گفته عالمان خبری ناامید کننده این است که پیریخ‌ها همه ساله کاهش می‌یابند و این پدیده از ضرورت زودتر به عمل می‌آید. منطقه پیریخ‌شوی ونجیخ نیز آبشوی شدید را از سر گذرانیده است. پیریخ‌های سرشمار خرد شاخاب‌های به هیئت پیریخ داخل شده از جریان اساسی جدا شده مستقل شدند، اما وضعیت در منطقه بلندکوه به سوی بهتر تغییر یافت. از سالهای 2007-2008 که دوره سرد زمستان سال در آسیای مرکزی به قید گرفته شده بود، باعث یک قطار پدیده‌های غیر عادی گردید. در حوزه پیریخ‌های ونجیخ نبض پرزور پیریخ‌ها به قید گرفته شد. زیاده از 30 پیریخ به یک جویبار یخ‌های پرقوت متحد شده بود که حرکت آنها 7 کیلومتر پیش می‌رفت. پیریخ بیوچنی که یکی از کلانترین شاخاب‌های ساحل چپ می باشد، به طرف چپ پیریخ ونجیخ چسبیده، با همین برای زیاد شدن مسه پیریخ‌های گره ونجیخ زمینه به وجود آورد. گرما پس از ونجیخ دومین پیریخ کلانترین در پامیر می باشد. آن در بین نشابی‌های بلندی پشته‌های پیاتر یکم و درواز واقع بوده، با پشته اکادمی ملی علم‌ها هم برخورد دارد. در بالای آن قله‌های بلندترین تاجیکستان واقع گردیدند. دریای گرما که از پیریخ جاری می شود، از طرف راست به دریای قرقیزاب و از طرف چپ به دریای باخود جاری می شود. مشاهده های پیریخ سال 1940 سر شده بودند. آنها نشان دادند که پیریخ در حالت تنزل است. سالهای 1985-1990 از زبانش یخبندی مساحت 3.5 کیلومتر مربع و درازی 3600 متر جدا شد. حالا این یخی به قول مرده زود آب می شود. در سطح زبان پیریخ گرما کلهای بسیار پیدا شدند. تا سال 2021 پیریخ گرما در یک سال تقریباً 9 متر عقب نشینی می کرد. سطح آن به حساب میانه در منطقه زیبای قسم پیریخ سال 2-4 متر پست می شد. با طفیل مشاهده های زمینی و هوایی در سالهای اخیر، مسه شاخاب‌های یخ و خود پیریخ گرما تدریجاً برقرار می شود.
имрӯз тағйирёбии иқлим, хатарҳои офатҳои табиӣ ва масъалаҳои гуногуни биологӣ боиси нигаронии аҳли ҷомеаи ҷаҳонӣ гардидааст. хусусан тағйирёбии иқлим ба обшавӣ бо суръати пиряхҳо оварда мерасонад. албатта ин коҳишёбӣ ва обшавии пиряхҳо боиси кам шудани захираҳои оби тоза мегардад. пешгирӣ аз ин хатари экологӣ амри зарурист. дар ҷумҳурии тоҷикистон 14892 пирях мавҷуд аст ки ғизогирии дарёҳои мо ба он вобаста аст. албатта мо медонем ки масоҳати пиряхҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон аст 8% масоҳати ҷумҳурии моро ташкил медиҳад, ки аз ин 60% масоҳати пиряхҳои осиёи миёна дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон маҳфуз аст. албатта мо медонем ки 7 он зиёда аз 21 километр дарозӣ дошта манбаи бузурги захираи оби ошомиданӣ ҳастанд. албатта маълум аст ки софу мусаффо будани обҳои дарёҳои ҷумҳурӣ маҳз ба ҳамин ғизогирӣ вобаста аст, ки бештари ғизогирии дарёҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳамин пиряхҳо вобаста аст, ё ин ки аз пиряхҳо ғизо мегиранд. шумораи дарёҳои ҷумҳурии тоҷикистон бошад 947 ҳастанд, ки аз 10 километр дарозӣ доранд, яъне ғизогирии инҳо ҳамашон ба ҳамин пиряхҳо вобастагӣ доранд. пиряхҳо яке аз унсурҳои муҳими табиат маҳсуб ёфта манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ ба шумор мераванд. ба ҳисоби миёна 213 ҳиссаи оби нӯшокӣ рост меояд. ҳаҷми оби пиряхҳо 30 миллион километри мукаабро ташкил медиҳад. донишманди машҳури рус Колесник ҳанӯз соли 1939 қабати барфу яхро хионосфера номида буд. мувофиқи маълумоти академик Котянов, пиряхҳо метавонанд то 700 соли дигар дарёҳои сайёраро бо об таъмин намоянд. қобили зикр аст ки майдони умумии пиряхҳои ҷаҳон ба 16 миллион километри мураббаъ мерасад. ба ибораи дигар, пиряхҳо 11% сатҳи хушкиро ташкил медиҳанд. бо дар назардошти шароити иқлим ва орографӣ, пиряхҳо дар сатҳи хушкӣ нобаробар ҷойгир шуданд. аз ҷумла 98% пиряхҳо дар минтақаҳои қутбӣ ва наздики қутбӣ воқеъ гардиданд. вобаста ба ин масоҳати пиряхҳои материкӣ ва ҷазиравӣ нисбат ба пиряхҳои кӯҳӣ бештар мебошанд. яхбандии кӯҳӣ ҳамагӣ 1.5% майдони пиряхҳои ҷаҳонро ташкил медиҳад. пиряхҳоро ба ду гурӯҳи калон ҷудо мекунанд. ҳаст пиряхҳои пӯшанда ва ҳаст пиряхҳои кӯҳӣ. пиряхҳои пӯшанда тамоми Антарктидаро фаро гирифтаанд. онҳо зич ҷойгир шуда, дар натиҷаи тағйирёбии иқлим онҳо ба уқёнуси Атлантика ё дигар уқёнусҳо афтида айсбергҳоро яъне ташкил мекунанд. айсберг аз калимаи скандинавӣ гирифта шуда маънояш яхҳои шинокунанда мебошанд. аз соли 1912 аввалин сафари худ киштии Титаник махсусан дар ҳамин айсбергҳо ба садама дучор шуданд, ки баъд аз ҳамун аз соли 1913 кумитаи байниҳукуматии айсбергҳо ташкил шуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан пиряхи хирсон ҳаст, ки дар натиҷаи чандин солҳо яъне ки ҳаракат мекунад. охирон маротиба соли 2003 дар натиҷаи охирон ҳаракати худ дарёи Абдуқаҳҳоро пеши онро баста хисороти хеле зиёд дар ноҳияи Ванҷ оварда расонид. махсусан пиряхҳои ҳаракаткунанда дар Помири шарқӣ, Помири ғарбӣ ва қаторкӯҳои оло ҷойгир шуданд. дар ҷаҳон умуман зиёда аз 20 пиряхи шинокунанда ҳастанд, ки дар натиҷа онҳо дар як шабанрӯз 5 сантиметр ва дар ҳолати офатҳои табиӣ то 100 километр сония метавонанд ҳаракат кунанд. пиряхҳои кӯҳӣ бошанд бениҳоят дар ҷаҳон зиёданд. махсусан калонтарин пиряхҳои кӯҳӣ дар ҷаҳон Малдрау дар Аляска 146 километр, Аляска 122 километр ва Ванҷиях 75 километр дарозӣ доранд. ҷумҳурии тоҷикистон яке аз марказҳои бузурги яхбандии ҷаҳон ба шумор меравад. аз рӯи маълумоти пиряхшиносон дар қаламрави кишвар 8492 пирях мавҷуд буда, майдони онҳо ба 8500 километри мураббаъ мерасад. ҳаҷми оби пиряхҳо 475 километри мураббаъро ташкил медиҳад. қисми зиёди онҳоро пиряхҳои миёна ва хурд дар бар мегирад. пиряхҳои калон 18 тоянд. пиряхҳо аз баландиҳои 3800 то 5200 метр паҳн шуданд. аз ҷиҳати морфологӣ пиряхҳо ба 4 навъ тақсим мешавад: водигӣ, қатрагӣ, овезон ва нишебии кӯҳҳо. ҳудуди тоҷикистон ба 3 ноҳияи яхбандӣ ҷудо карда мешавад. ноҳияи якуми яхбандии қаторкӯҳҳои Академияи илмҳо Пётри 1, Ванҷ ва Дарвозро дар бар мегирад.
ба ноҳияи дуюм яхбандии қаторкӯҳҳои паси олой ва зулумард тааллуқ доранд. ноҳияи сеюми яхбандии минтақаи зарафшонро қаторкӯҳҳои зарафшон, туркистон ва олтой фаро мегирад. пиряхҳо дар ҳавзаи дарёҳои қаратоғ, панҷ, кофарниҳон, сурхоб, хингоб, муқсу, ванҷ, язғулом, бартанг, мурғоб, ғунд, қизилсу ва зарафшон ҷойгир шуданд. аз ҷиҳати теъдоди пиряхҳо ҳавзаи дарёи ғунд 1349 дар ҷойи якум, дарёи максу 1004 ҷойи дуюм ва дарёи мурғоб 879 адад дар ҷойи сеюм қарор дорад. тадқиқоти олимон ва коршиносон гувоҳӣ медиҳад ки майдони яхҳо дар кӯҳҳои алп, тионшон, қавқоз, тибет, ҳимолой коҳиш ёфтааст. пиряхи хирсон дар саргаҳи дарёи ванҷоб ҷойгир буда зери хатари обшавӣ қарор дорад. обшавии пиряхҳо дар кишвари мо низ ба мушоҳида мерасад. дар робита ба ин масъала пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни баромад аз минбари баланди созмони милали муттаҳид иброз намуданд ки дар 100 солаи охир дар кишвари мо беш аз 1000 пиряхи хурд нобуд гардидааст. таи солҳои охир кам гардидани майдони пиряхҳо ва бо суръат об шудани онҳо оқибатҳои вазнини иҷтимоӣ, иқтисодӣ дошта, норасоии оби тозаи ошомиданӣ, кам шудани маҳсулоти кишоварзӣ, паҳн гардидани бемориҳои гуногуни сироятӣ ва дигар паёмадҳои нохушро ба миён меорад. 16 августи соли 2024 зимни баргузории иҷлосияи 78-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қатъномаи нав таҳти унвони 10-солаи амал барои илмҳои киосфера солҳои 2025-2034 қабул гардид. 10-солаи мазкур ташаббуси шашуми ҷаҳонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда аз ҷониби Тоҷикистон бо ҷумҳурии Фаронса пешбарӣ гардидааст. ин ташаббуси пешвои миллат нуфузи Тоҷикистонро дар ҷаҳон боз ҳам як зина боло мебарад. бо дастуру пешниҳоди сарвари давлат соли 2018 дар назди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маркази омӯзиши пиряхҳо созмон дода шуд. албатта таъсиси ин марказ бо ташаббуси пешвои миллат саҳифаи наверо дар илми пиряхшиносии олам боз кард. имрӯз гурӯҳе ки дар назди академия машғул аст ба фикр мешавад аллакай корҳои зиёдро иҷро карданд. аз маълумотҳое ки ман дорам аллакай атласи тамоми пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шудааст. сатҳи миқдори об шудани он ҳам муайян карда шудааст. процесси барқароршавии он муайян карда шудааст. ба фикр мешавад ки дар оянда дар якҷоягӣ бояд ҳатман ба фикрам зарурат пайдо мекунад ки дар назди факултаҳое ки факултаҳои табиӣ ҳастанд, яъне ихтисосҳои химия, биология, физика доранд, муайян кардани ихтисоси алоҳидаи омӯзиши пиряхҳо гузарондан мумкин лозим аст. охири моҳи майи соли ҷорӣ дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе бори аввал конференсияи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба нақша гирифта шудааст. гарчанде ки ин гуна ҳамоишҳо ба монанди яъне ки обу иқлим, ҳифзи муҳити зист, экология дар сатҳи байналмилалӣ гузаронида шавад, вале ин конференсияи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки бори аввал дар дафтари Созмони Милали Муттаҳид бори аввал дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад ки ин ҳам бошад бо талоши пешвои миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. барои ҳифзи объектҳои экологӣ дар сатҳи байналмилалӣ рӯзҳои ҷашнӣ қабул гардидааст ки ба монанди 21 март рӯзи ҳифзи пиряхҳо ва ҳамчунон ки баробар аст ба рӯзи наврӯзи оламафрӯз баробар аст ҷашн гирифта мешавад ҳар сола ва рӯзи 22 рӯзи захираи об дар тамоми ҷаҳон таҷлил мегардад. рӯзи 23 март бошад ҳамчун рӯзи обу ҳавошиносӣ яъне ки ҷашн гирифта мешавад. 22 апрел ҳамчун рӯзи замин яъне ки таҷлил карда мешавад. рӯзи 5 июн ҳамчун ҳифзи муҳити зист ва 11 декабр бошад ҳамчун рӯзи кӯҳсор ба қайд гирифта мешавад.
яке аз омилҳои ҳифзи пиряхҳо ин кам кардани партови газҳои гулхонаӣ яъне парникӣ ба атмосфера мебошад. чӣ тавре ҳамагон медонанд, ҳиссаи Тоҷикистон дар партови ин газҳо ба ҳаво ниҳоят кам аст. вале табиат сарҳад надорад. ҷараёнҳои ҳаво ба масофаи ҳазорҳо километр ин гуна газҳоро бурда метавонад. афзоиш додани майдони ҷангалзорҳо дар ҳавзаи дарёҳо, истифодаи оқилонаи обҳои ҷорӣ, энергияи сабз ва истифодаи дурусти сарватҳои табиӣ, ҷорӣ намудани обдиҳии қатрагӣ дар соҳаи кишоварзӣ, таъсиси мамнӯъгоҳҳои пиряхӣ тадбирҳои муҳим барои ҳифзи пиряхҳо ба шумор мераванд. мақсади асосии имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳон ин муҳофизат кардани пиряхҳо аст, чунки пиряхҳо асоси манбаи оби преснок аст. аз ҷумла пиряхҳои тоҷикистони мо имконияти зиёди фароҳам овардани обҳои ҷоришавандаи осиёи миёнаро ба вуҷуд меорад. ба ҳамин хотир мо медонем ки имрӯз пиряхҳои зиёди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби фарсудашавӣ, аз ҳисоби таъсири муомилҳои гуногун ба нестӣ рафта истодааст ва ин дар оянда хатари хеле зиёдро барои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла барои осиёи миёна дорад. яке аз проблемаҳои асосии ин гармшавии кураи замин аст ва дар гармшавии кураи замин аслан омили асосӣ таъсири ин газҳои диоксиди карбон аст, ё ки онҳоро газҳои гулхонагӣ мегӯянд ё ки эффекти парникӣ ҳам мегӯянд. аз ҳисоби ҳамин ки дар сатҳи қисми аз 3 то 5 то 7 километр қисми атмосфераи замин гарм мешавад аз ҳисоби диоксиди карбоне ки баръакс гашта меравад аз замин. дар ҳамин ҷо пайдо мешавад ҳарорати баланд мешавад ва мо медонем ки аз ҷумла пиряхҳои мо дар ҳамин баландии аз 3,5 километр то қариб 7 километр мавҷуд аст. бар маҳал обшавии онҳо шурӯъ мешавад. ба ҳамин хотир мақсад ин аст ки имрӯз мо бояд роҳҳои гуногун истифода бурдем, яъне роҳҳои биологии муҳофизат аст, роҳҳои физикии муҳофизат аст, роҳҳои химиявии муҳофизат аст. ва ба фикрам мешавад ки барои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳама дурусташ ин аввало роҳи биологӣ аст. яъне дар талу теппаҳо ва сарҳади пиряхҳо дар ҳақиқат шинондани дарахтҳои гуногуне ки табиати нигоҳ доштани микрозаррачаҳое ки дар ҷои чангу бод ба вуҷуд меоянд, ҳамин микрозаррачаҳоро дошта бошанд. мо медонем ки ҳамаи дарахтҳо ҳамин хосияти хоса доранд, лекин бод дарахтҳое мавҷуд аст ки аз ина гирифтан мумкин аз боғҳои гуногуни ҷаҳонӣ ва онро вобаста ба шароити худмон тарбия карда ва онро мутобиқ кардан хеле зарур аст, чунки ин муҳофизати хеле ҳам табиӣ аст ва барои он маблағи бисёр сарф ҳам намешавад. агар маблағ ҳам сарф шавад, дар оянда бо аз истифода бурдани ҷангалҳо имконияти барқарор кардани онро муаммал меояд. дуюм савол ба миён меояд ки боз чӣ роҳи дигар шуданаш мумкин? роҳи дигараш имрӯз дар тамоми дунё аз ҷумла дар Швейтсария, дар Хитой ва дар бисёр давлатҳое ки мехоҳанд ки пиряхҳои худро муҳофизат кунанд аз обшавӣ бармаҳал, онҳо истифода мебаранд, яъне пиряхҳоро ҷома мепӯшонанд, яъне бо материалҳои гуногун аз ҷумла ҳамин хел материале ҳаст ки яъне маводи матое ҳаст ки маводи сунъӣ аст ва ацети вискозӣ мегӯянд. аз ҳамон истифода бурдан мумкин. мо имконияти бартараф кардани онро бо аз ҳисоби пахта кардан мумкин аст ки онро пӯшонида истода дар мавсими таъсири бевоситаи нурҳои рӯшноӣ ба пиряхҳо, ба сатҳи болои пиряхҳо аз ҳамин роҳ муҳофизат кардан мумкин аст. агар ин гарон ҳам бошад, лекин зарурати худро дорад. савол ба миён меояд ки агар чӣ хел ин иҷро кардан мумкин аст? ба фикр мешавад ки ин кори як ҷумҳурии Тоҷикистон нест, баръакс ба ин бояд ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии Туркманистон ва ба фикрам мешавад ки ҷумҳурии Афғонистон ҳам бояд ҳамроҳ шавад, чунки аз ин обҳои зарафшони, аз обҳои Амурдарё ҳамаи ин давлатҳо истифода мебаранд. 21 март пешбинӣ гардидани рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба ҳифз, нигоҳдошт ва аҳамияти муҳим доштани пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун манбаи оби сайёраи замин равона гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҳифзи пиряхҳо ва фароҳам овардани заминаҳои ташкилии ҳуқуқии муайяннамоии рӯзи байналмилалии ҳифзи онҳо чораҳои мушаххаси амалиро роҳандозӣ кардааст. аз ҷумла дар кишвар ба мушкилоти обшавии пиряхҳо то кунун як барномаи давлатӣ ва 2 стратегия қабул гардида амал карда истодааст ки мазмуну моҳият ва ҳадафи амалисозии онҳо барои ноил шудан ба мақсадҳои болозикр равона гардидааст.
سلسله تشبس‌های جانب تاجیکستان در یک مدت کوتاه در سطح جامعه جهانی قبول می‌کردند و باید قید کنیم که برای قبول یک قطعنامه در سازمان ملل متحد باید سالیان زیاد انتظار شد، ولی خوشبختانه تشبس‌های جانب تاجیکستان که اهمیت عمومی جهانی و اهمیت گلوبالی دارند در یک مدت کوتاه از طرف کشورهای عضو دستگیری می‌یابند و تشبس پنجم جانب تاجیکستان اعلان گردیدن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پریخ‌ها، در این ردیف معین گردیدن روز عمومی جهانی پریخ‌ها 21 مارس و در این ردیف در نزد سازمان ملل متحد بنیاد خزینه با اعتماد برای حفظ پریخ‌ها پیشنهاد کرده شد و از طرف سازمان ملل متحد سنه 21 مارس که در آن روز نو در تمام کشورهای فارسی زبان عید نوروز جشن گرفته می شود و همزمان 21 مارس همچون روز بین المللی حفظ پریخ‌ها اعلان گردید. این از آن شهادت می دهد که علاقه جامعه جهانی کشور تاجیکستان را همچون یک کشور تشبسکار شناخته است و علاقه به جشنهای ملی تاجیکان ارزش‌گذاری می کند. بنابراین 21 مارس روز جهانی پریخ‌ها اعلان گردید. مسئله تغییریابی اقلیم با سرعت آب شدن پریخ‌ها این با آن آورده ایستاده است که تاجیکستان بعضی تدبیرها چراندیشی نموده ایستادن با مانند قبول برنامه‌ها و استراتژی‌ها از جمله آنها میباشد. در حکومت جمهوری تاجیکستان یک برنامه و دو استراتژی قبول گردیده است که برای محض برای یعنی که حفظ پریخ‌ها و یعنی که با کبودزارکنی منطقه تاجیکستان روانه گردیده است. این هم باشد برنامه حفظ پریخ‌ها برای سالهای 2010 و 2030 و استراتژی مطابق شوی و تغییر اقلیم تا دوره‌های 2030 و اینچنین استراتژی اختصاصی سبز تا سالهای 2030 قبول گردیده است که مقصد این برنامه و استراتژی ها برای پس نمودن شدت آبشوی با سرعت پریخ‌ها می باشند و این قدم های اولین حکومت جمهوری تاجیکستان برای پیشگیری نمودن حفظ پریخ‌ها یعنی آبشوی پریخ‌ها می باشد که این اقدام های حکومت جمهوری تاجیکستان را دیگر دولت ها هم دستگیری نموده ایستادند و در سطح حکومت و در سطح جهانی نیز بعض تدبیرها را چراندیشی کرده ایستادند و همین را گفتن لازم است که در همایشی که در آخر ماه مای با نقشه گرفته از کنفرانس بین المللی سطح بلند در این همایش با اشتراک سروران دولت، حکومت و تشکیلات‌های با نفوذ در این چاره‌بینی اشتراک میکنند و بهر این مسائل منبری که امروز در سطح گلوبالی یعنی که بررسی می شود و خریطه راه نیز در این کنفرانس حل مسائل خود را می یابد. خلاصه در زمان معاصر آب و ذخیره‌های گوناگون آن نه تنها ثروت طبیعی بلکه به ماهیت اقتصادی و ابیکت مهم استراتژی تبدیل یافته است. از این لحاظ استفاده عاقلانه و ثمرناک ذخیره‌های آب مقام همگرایی، آبادگرایی و صلح‌آفرینی دارد.